салом дӯстон, агар шумо видеои пештараи моро тамошо карда бошед, чанде пеш видео дар бораи фарбеҳӣ, зарари он, сабабҳои пайдоиши он ба шумо маълумот дода будем. Имрӯз бошад мехоҳам дар бораи якчанд намуд маҳсулотҳое, ки бисёртар ба фарбеҳӣ оварда мерасонад ва мо гумон мекунем, ки ин чиз моро фарбеҳ намекунад, дар асл бошад ин тавр нест. Мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Дар аввал биёед аз ширинӣ шурӯъ мекунем, аз шакар, маҳсулотҳои ширинӣ. Дар видеои пештара гуфтам, ки якум барои хароб шудан бояд шахс маҳсулотҳои шириниро кам кунад истеъмолашро. Барои ин ман ба шумо чанд намуди шириниҳоро мисол мебиёрам, ки фаҳмиданаш осонтар шавад. Вақте ки ягон чизро муқоиса ба ягон чизи дигар мо мебинем, дар он вақт маълум мешавад, ки чаро мо хароб намешавем. Якум, истеъмоли чунин қанд, шоколадҳо. Дар нигоҳи аввал хело хурд метавон гумон мекунем, ки як донаи онро агар мо истеъмол кунем, фарбеҳ намешавем ва он қадар ба организми мо зарар надорад. Вале дар асл бошад, як дона чунин қанд ҳамагӣ 350-400 килокалория дорад. Дар муқоиса як дона ҳамин қанд чени 2 шаурма. Гӯё ки шумо 2 шаурмаро истеъмол кардагиед, ё ин ки як табақ анамин хӯроки бомазаро. Дуюм, маҳсулотҳои хамирӣ. Ман дар назар надорам, ки маҳсулотҳои хамириро тамоман нест кардан дар кор аз ратсон, вале онҳоро бо миқдори кам истеъмол кардан дар кор. Масалан, дар як дона чунин булочка 360-380 килокалория мавҷуд аст. Муқоиса агар боз бо ҳамон шаурма гирем, дар як дона шаурма 190 килокалория. Аз ин ҷо бармеояд, ки як дона булочкаи шумо 2 шаурма ҳисоб мехӯрад ва ё ин ки як тарелка себ. Мисоли дигар дар анамин расм. Дар тарелкаи якум гречка, бодиринг, мурғ. Дар тарелкаи дуюм хлеб. Ҳар дуяшон як хел калория доранд, аммо миқдори хлеб кам аст. Албатта, агар мо ин қадар хлебро истеъмол кунем, боварӣ дорам, ки бисёриҳо сер намешаванд. Ва ин сабаб мешавад, ки мо бисёртар хамирӣ истеъмол мекунем ва аз ҳамин рӯ хароб шудан хело душвор мебошад. Мисоли дигар дар расмҳои дигар, ки дар тарелкаҳо як хел калория маҳсулот ҳаст, аммо ҳаҷман онҳо фарқият мекунанд. Аз ҳамин рӯ дар вақти хароб шуданд чунин маҳсулотҳоеро истеъмол кардан дар кор, ки ҳаҷман калон бошанд, вале калорияшон кам. Яъне сабзавот, мевагӣ, маҳсулотҳое ки аз клетчатка бой мебошанд, ҳамон хел маҳсулотҳоро истифода бурдан лозим аст. Истеъмоли хӯрок барои хароб шудан чӣ гуна бояд бошад? Бояд, ки табақ ба 4 тақсим карда шавад. Дар ин ҷо расмҳоро ба шумо мисол мебиёрам, ки фаҳмотар шавад. Масалан, чанд қисми табақ аз сабзавотҳо, меваҷот, сафедаҳо ва чарбуи углеводҳо иборат бошад. Албатта, дар нигоҳи аввал душвор менамояд, ки ҳар як маҳсулотро калорияшро ҳисоб кардан. Вале агар шумо 1 ҳафта ҳисоб кунед, 2 ҳафта ҳисоб кунед, ҳамин чиз ба одат мекунед ва аллакай аз ёд медонед, ки кадом маҳсулот чанд қадар калория дорад. Ё ин ки барномаҳои махсус ҳаст, ки худашон бо таври автоматикӣ маҳсулотҳоро калорияшонро ҳисоб мекунанд. шумо метавонед тавассути он барномаҳо низ кор кунед ва ҳамон маҳсулоте ки истеъмол мекунед дар барнома нависта калорияшро фаҳмед. Умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. обуна шудан ва лайку комментарияҳоро фаромӯш насозед, чунки комментария ва лайки шумо ин пешравии канали мо мебошад. Саломат бошед.